салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канали Автомаркет Душанбе. Opel Zafira фурӯшӣ бародаро, видеоро то охир тамошо кунед, то ки маълумот ша пурра гиред. Бародаро, ами канали моро статистика YouTube да дидем 93% одамое ки подписатсия кардагӣ нестанд, амоно тамошо мекунанд. Танҳо 7% мақсад подписчикои худ мо ҳастанд. Бародаро, ами подписатсия кардан пул қатъӣ нест бародаро, бепул аст. Як дастгирӣ барои мо мешавад ёки лайк мондан бародаро бепул аст. Я дастгирӣ кунед, аз тарафи мо дастгирӣ бошад, аз тарафи мо иншоалло ки видеои хубтарин мошинои арзун ва ёки хонаҳои арзун ҳаракат мекунем барои шумо пешниҳод кунем. Мо дар як видеои гузашта ки мотоблокҳои фурӯшӣ буд бародаро, ҳамин дархоста кардем ин одамое ки мақсад обуна шудагӣ нестанд, обуна шаванд, дастгирӣ кунанд. иншоалло ки беҳбудӣ бениҳоят хуб шид, бисёр обуна шиданд, подписатсия карданд, дастгирӣ карданд. бародаро, якҷанон ташаккур барои шахсоне ки дастгирӣ карданд. мо иншоалло ки миннатдор аз шумо. ана акнун назар мекунем ба ин Opel Zafira фурӯшӣ бародаро, дар шаҳри Хуҷанд буда, солаш 99, бензин, газ қатъӣ, мотор 1.6, коробка передача механик, яксола Техас Мотор, состоянияш бисёр хуб гуфтааст соҳибаш. танҳо шаҳри Хуҷанд ба гаштагӣ, нархша 44 000 сомонӣ мегӯяд. харидори конкрет мебошад, арзон мешавад. телефони соҳибаш 927 71 73 92. дӯстон, агар реклама дошта бошед, ватсаби мо дар тарафи рости экран 2440 25 92 барои реклама аст. метавонед муроҷиат кунед. хона, замин ёки техника фарқ надорад бародаро. якҷанон ташаккур барои диққататон ки вақт ҷудо карде барои мо ва ҳамин видеои моро тамошо кардед, дастгирӣ кардед бародаро. якҷанон ташаккур мегӯям барои шумо. саломат бошед.